дар ноҳияи калонтарини вилояти Хатнон ёвон дӯстдорони варзиш бахусус футбол рӯзи ҷаҳонии футболро бо фараҳмандӣ ва баргузор намудани фестивали футбол ва оғози мусобиқаи футбол ба назди шумо меояд таҷлил гирифтанд. Дар ин тадбири варзишӣ беш аз 500 нафар кӯдакону наврасон ширкат доштанд. роҳбарияти ноҳия зимни баромад қайд доштанд ки пазируфта шудани нахустин ташаббуси байналмилалии президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид ва 25 май эълон гаштани рӯзи ҷаҳонии футбол аз иқдомҳои шоиста ва ифтихорӣ аст, ки боиси роҳбарандии дӯстдорони футбол гардидааст. варзиш ба хусус футбол дар ҳаёти инсоният аз ҷумлаи беҳтарин роҳҳои солимгардонӣ ва пешбурди тарзи ҳаёти солим, инчунин василаи муҳимтарини пайванди халқу миллатҳои гуногун ба шумор меравад. футбол як падидаи фарҳанги умумиҷаҳонӣ аст, ки марзҳои миллӣ, монеаҳои забонӣ ва тафовутҳои иҷтимоию иқтисодиро убур мекунад. қабули қаднома дар асоси ташаббусу пешниҳодҳои кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид омода гардида, дар он аҳамияти дар рӯҳияи сулҳ, тафоҳум, ҳамкории байналмилалӣ, дӯстӣ, таҳаммулпазирӣ ва бидуни табъиз баргузор намудани чорабиниҳои бузурги байналмилалии варзишро, ки онҳо хусусияти муттаҳидкунандагӣ доранд, дар худ таҷассум мекунад. дар қисмати дигари чорабинӣ бозиҳои гуногуни варзишӣ, машқу тамринҳои варзишӣ аз ҷониби гурӯҳи варзишдӯстон иҷро карда шуд. рӯҳияи идона иштироки фаъолонаи наврасону ҷавонон дар ин тадбири варзишӣ, ки ба шарафи рӯзи ҷаҳонии футбол баргузор гардид, далели равшании он аст, ки дӯстдорони мухлисони футбол дар ноҳияи ёвон сол то сол зиёд мешавад ва рушди бозии сермухлис футбол дар ҳолати афзоиш аст. рӯзи ҷаҳонии футболро, ки нахустин маротиба дар таърихи футбол таҷлил карда шуд, дар ноҳияи ёвон дӯстдорони ин риштаи варзиш дар сатҳи баланди омодагӣ ва рӯҳияи идонаву ифтихору сарфарозиҳои беинтиҳо истиқбол намуданд.